пага ид буда хона биёед. бо тух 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 гуфта ҳамаро безор накунед. чизе ки доданду на ҳамуро бигиред. фаҳмиде на? عبدالخالق بچه‌مه امسال زنگیری تن نشین. هر سال من افند منه میگه زنم داده ماشین افروز کرم کلونجا کسی را نگم شرمنده شد. салом алейкум подписчикои азиз. рости гап гарени зиқм аз як тараф, аз тарафи дигар боша гарени хирсандум. короче ай тарафи зиқи гап мезанам, гӯш кунед. ҳар он наворе ки аз ҷониби хандашов тамошо мекарде, ҳамаи он бо воситаи ана ҳамин ашё, яъне iPad 4 сиёнка карда мешид. афсус имрӯз ин iPad 4 корношоям гашт, ай сабабе ки ай дастум зад дар замин тити пичид. не ки шумо зиқ нашен, наген ки хандашов тамом аз байн рафт. не, ҳеҷ вақт. хандашов аз ин пас бо воситаи ана ин ашёи наву замонавӣ бо сифати аъло ҳаҷву хандаро пешкаши шумо мегардонад. хеле ба ҳамин як акси хотиравӣ бигирем. хоб ку каторак бесен духтарако бачако. хоб анамхе тоҷикон шоҳ усмонҷон ту дар мобайн бес, тоҷикон медиа, тоҷикон про шумо ай ду тараф. خب апай шабнамҷон овозат хаста набоша, камтарак пеш биё. خب рафтем анам хе. 1 2 3. подписчикои азиз, ҳафтаи оянда рӯзи чоршанбе суратотон тайёр мешава. ҳаматон яксумӣ ҷамъ кунен, биёен суратотона гирен барен. агар наомаден, набурден, ай худтон хафашен. суратои ҳамата мегирам, пага дар сомон тиҷӣ мепартом.